ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз. Дар навори имрӯза барои шумоён якчанд сар молҳои фурӯше барои фурӯш пешниҳод мекунем. Кадомаш маъқул шавад агар имина ҳамроҳи харидор намоятон. Дӯстон азиз, видео якта лайк мотон, каналга подписация кунтон, муохара бошагар марамад видеоролика обязательно то охириша тамошо кунед. Подписчикони азиз, якум моли мо буқачаи карпати тозаш. Дӯстон азиз, хурдан ва саломатиш зур мол айни холи ягон хел камбудиш нест. برای مول کردن بهترین مول دوستان عزیز. سنی سالش باشد 4 ماه بقشه دوستان عزیز. مثلا نرخ نوش 9500 سومانی باز کمتون معامله دارد. توی مول ما بقچه کارپات علا دوستان عزیز. خوردن و سلامتیش اینم زوره دوستان عزیز. برای مول کردن بهترین مول دوستان عزیز. سنی سالش باشد 3.5-4 ماه بقشه دوستان عزیز. مثلا نرخ نوش باشد دوستان عزیز 9200 сомонӣ боз камтон муомила дорад. билис масъалаи дастафкаш бе ягон мушкилӣ дӯстон. мана харидор боштагар марамат мола аназик рафта дида баъдан харидор намоятон. хоҳитон агар ҳамин нархҳо дастафка мекунад, фақат территорияи хуҷанд дастафкаш ройгон, аз дигар тарафҳо ва гуфтаги нархҳо мо зиёд ё камтар карда масъалаи дастафкаша соҳиби мол барои шумо ташкил мекунад дӯстон азиз. сеюм моли мо бо якта дигар буқачаи карпат дӯстон азиз. хурдан ва саломатиш зур, инам ягон хел камбудиш нест. сини солаш бошад 3 моҳа буқача дӯстон азиз. масъалаи нарху навош 7700 сомонӣ боз камтон муомила дорад. чорум моли мо буқачаи гибрид дӯстон азиз. чорни пиёз дора ки голштин гибрид ай дӯстон азиз. сини солаш бошад 3 моҳа буқача дӯстон азиз. инам хурдан ва саломатиш зур, инам ягон хел камбудиш нест дӯстон азиз. масъалаи нарху навош 7700 сомонӣ боз камтон муомила дорад. подписчикони азиз, охиро моли мо 2 моҳа буқача дӯстон азиз. буқачаи гибрид ай дӯстон азиз. 2 моҳа буқача, яъне ки 60 рӯза дӯстон азиз. хоҳитон ягон мол ба қӯш карда калон кунтонам мешавад. хоҳитон мана отдельно алаф алаф ҳама намуди хошокоя мехӯрад. масъалаи нарху навош инаша дӯстон азиз 7200 сомонӣ боз камтон муомила дорад. خریدار باشگر مرحمت